футбол бо эътиқод аксар вақт якҷо мешавад. Нафарони динӣ ҳам спонсору, ҳам мухлису, ҳамчунин таъсисдиҳандагони дастаҳои футболӣ шудаанд. Шояд шумо хабар надоштед, вале аксар дастаҳое ки имрӯз шумо дастгирӣ мекунед, аз ҷониби одамони динӣ ташкил шудаанд. акнун суол пайдо мешавад ки кадом дастаҳо ба ин категория дохил мешаванд. мо бошояд аз имрӯза дастаи бузурги англисӣ оғоз мекунем. Манчестер Сити даста соли 1880 аз ҷониби калисои Сан-Марк ташкил шудааст. ин калисо аз соли 1879 хайрияҳояшро дар Манчестер оғоз карда буду хӯрокворию чизҳои лозимаро ба одамони ниёзманд мерасонд. ҳамон вақт онҳо ба дастгирии дастаҳои футболӣ оғоз карданд ки устувор шаванд. 7 сол баъд даста номашро ба Edwick Association Football Club иваз кард ва баъдан соли 1894 номи даста Манчестер Сити гузошта шуд. бояд қайд кунем ки Сити ягона дастаи Манчестер нест ки аз ҷониби шахсони динӣ ташкил шудааст. новобаста ба ин ҳам дигар дастаро девҳои сурх гӯянд, инаш бошад бояд ангелҳои кабуд номида шавад. дӯстон, агар шумо ба тамошои футбол ва дигар навъи варзиш шавқ дошта бошед, агар шумо хоҳед ки тамошои бозиҳо бароятон боз ҳам ҷолибтар гузарад, пас ҳатман аз хизматрасониҳои ширкати 1x истифода баред. дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди тачфуд. силкаи зарурӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. Саутгемптон ин даста ба шахсияти худ ҳамеша ишора мекунад. никнейми онҳо муқаддас тарҷума мешавад. номи варзишгоҳашон бошад Сан Мэрис мебошад. суруди расмияшон оиди муқаддасот меравад ва ҳатто дар логоашон галлоро ҷой додаанд. албатта ки ин даста аз ҷониби калисо таъсис ёфтааст. номи он калисоро ёфтан мушкил нест, мисли варзишгоҳи даста Сан Мэрис. Саутгемптон ҳамчун дастаи калисои Сан Мэрис ба фаъолият оғоз кардааст. даста соли 1885 таъсис ёфтааст ва соли 1894 бо номи Саутгемптон Сан Мэрис машҳур буд. 3 сол баъд бошад калимаи Сан Мэрис аз номашон гирифта шуд. танҳо Саутгемптон боқӣ монд. Саутгемптон ба аксарият ошно аст, вале дигар дастаҳо чӣ? масалан Эвертон. дастаи мерсисайдӣ дар калисои Сан Демигос методи соли 1879 таъсис ёфтааст. медонед аз куҷо ба осонӣ фаҳмидан мумкин? аз варзишгоҳи хонагиашон Гудисон парк. агар он ҷоро назар кунед, варзишгоҳ дохилаш калисо дорад ва ба ҳамин хотир Эвертон бори ҳам рӯзҳои якшанбе бозӣ намекунад. агар Эвертон аз ҷониби калисо таъсис шуда бошад, пас Ливерпул ҳам ҳамин хел аст, зеро Ливерпул аз ин даста баромадааст. ҷон Холдинг ва Эвертон нофаҳмиҳо доштанд ва ҷон ба хулосае омад ки дастаи худро, яъне Ливерпулро ташкил кунад. албатта он аввалҳо дигар ном дошт, яъне бо номи Эвертон Атлетик машҳур буд ва баъдан соли 1892 даста Ливерпул номгузорӣ шуд. шумо шояд пурсед ки чаро дастаҳои лондонӣ дар ин рӯйхат нестанд, вале мо ба онҳо ҳам назар хоҳем кард. дар Скотланд ду дастаи бузурги минтақа аз ҷониби калисоҳо ташкил шудаанд. Селтик аз ҷониби калисои Сан Мэрис. дар Колтон, Глазго пайдо шуд, яъне аллакай ду даста аз ҷониби Сан Мэрис имрӯз фаъолият доранд. даста сараввал барои паст кардани сатҳи камбизоатӣ дар шаҳри Глазго амал мекард, баъдан бошад бузургтар аз он гашт. вақте ки Селтик аз ҷониби калисои католикӣ ташкил шуд, дастаи ҳамсоя ва рақибонашон бошад ҳамчун протестантҳо аз худ ном баровард. ҳамин сабаби рақобати шадиди онҳо гаштааст. ҳамаи имрӯза шаҳомати бозиҳояшон аз дигар будани калисоҳо шурӯъ шудааст. акнун ба Англия бармегардем. оё шумо ягон дастаи лондониро медонед ки аз ҷониби калисоҳо ташкил шуда бошад? агар пайдо кардед, дар комментария нависед, вале акнун ба Бермингем менигарем. аниқтараш ба Бермингем Сити нею ба Астон Вилла. Астон Вилла аз ҷониби аъзоёни Вилла Кросс Веслеян соли 1874 ташкил шуда буд. дар асл онҳо ба дастаҳои крикет шавқ доштанд, вале хостанд ки бо футбол дар зимистон ҳам бекор намонанд. дар ёд доред, гуфтем ки Манчестер Сити ягона дастае нест ки решаи христианӣ дошта бошад. Болтон низ дастаи дигари Манчестер аст ки аз ҷониби калисоҳо ташкил шудааст. ин дастаи футболӣ аз ҷониби намояндаҳои калисои христианӣ дар Болтон соли 1874 ташкил шуда буд. даста бо номи Christchurch FC дар аввалҳо ном баровард. баъдан бошад, баъди ба дигар манзил кӯчиданашон соли 1877 номи даста Bolton Wanderers гузошта шуд. савол мешавад ки чаро онҳо ин номро интихоб карданд? чунки тарҷумааш саргардонҳо буду ба онҳо мувофиқ. даста наметавонист ҷои ҳамешагии худро пайдо кунаду дар 4 сол 3 маротиба ивази макон кард.
дар бораи дастаҳои англисӣ ба ҷуз шаҳри Лондон ҳарф задаем. Кадом дастаҳои лондонӣ аз ҷониби калисоҳо ташкил шуда бошанд? Дар навори баъдӣ мо нафареро интихоб мекунем ки аввалин шуда ба саволи мо дар комментария ҷавоби дурустро менависад. Ба ҳамин тамом, хайр дӯстон.